Салом алейкум дӯстони азиз. Ман Ҷамил Тахирович имрӯз бо шумо буд. Имрӯз ман ба шумо се намуди одамои боя нишон медиҳам, ки чӣ хел вайҳо пула ҳисоб карда мегиранд. Тамошо кунед. ин буд якум намудаш. Ана кун дуюм намуди одамои бой, ки дирӯз бизнеса кушодану аллакай 20 солагиҳошона қайд кунанд. Тамошо кунтон ваҳо чӣ хел пула ҳисоб мекунанд. Анакну шумо мепурситон ки баъд аз ин боё бо бой ҳайме? Ҳозир ман шумо нишон медиҳам чӣ хел миллионерҳо пула ҳисоб мекунанд. Нигоҳ кунтон, якта $100 1 грамм, як пачкаш 100 грамм. Миллионерҳо пула келоки ҳисоб мекунанд, келокаде. Алло, шо димату? Завод фурӯхтост? Чанд қадар гуфтост ки? 2 килои 200 гуфтост? 2 килои ронава розӣ бошад мегирӣ. Майлаш. ин буд маълумот барои шумо. Видеои тамошо карда лайк мондагиҳотон ба ҳамотон ба 10 кило. 10 кило чӣ қадар? Комментарию навистон медонистигиҳо ҳа инҷам. Хай ҳамотон ба.